Ноя добра дар ҳукумат дурака касе боша бугӯ, ами сатри на масъалаша гап мезанад. Сатр мумкин нест, не, дар корхонаи давлат? О, бале, мумкин нест, ака, бира ина масъала гап занед. Шумо чӣ ном доред, муаллима? Караева Насиба Раҳимовна. И директор иҷозат наметиҳад сатр каҷа бидроя? Бале. Мактаби чандаи? 48-а? Омад ака ишон. Ака ишон наомад? Не, не. Иҷа хеле қонунро и камера кор мекунад, не? Қонун омада ки сатҳдор мумкин нест, а? Не, қонун нест, дар онҷо қонун набуромада ки сатҳра бигири дар корхона. И қонун ахшом буровардаган, касе буроварда. Ака ишон нест инҷа? Ака ишон сӯзӣ? Қонун набуромада мактаб ки сатр қад гражданин? Нав Асадулло Раҳмон маҷлис шуд. Қатъиян ман 21 нафар Собистонда бурорда рӯи террористида. Буроварда и қонун? Асадулло Раҳмон ҷаноби олӣ 9 рӯза баромад кеста. Хоб.